номнавис бикунанд. Сабти ном ва имтиҳон ва равонӣ. довталабоне ки аз имтиҳон мегузаранд ва шумо агар хоҳед тамоми линияҳотона тафтиш кунед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. бо диққат то охирша гӯш кунед. нафарҳое ки дар Москва қарор доранд, агар барои шумо стоматолог дар кор боша, як бародари тоҷики хидмон дар ҳамуҷа духтури дандоне ки корои босифат дорад. номерош мебурояд зангиш бизанед дар метрои Таганския. муроҷиат кунед, стоматологи беҳтарине. оҷонсии ба кор таъминкунӣ дар хориҷаи Тоҷикистон аз оғози сабти ном барои кор дар Кореяи Ҷанубӣ хабар дод. яъне ки ба кор таъминкунӣ хабар дод ки сабти ном номнавис кардан барои сафар кардан ба Кореяи Ҷанубӣ аллакай сар шидагиай ва хоҳишмандон метавонанд ки рафта худшона барои кор дар Корея номнавис бикунанд. сабти ном ва имтиҳон аз рӯзи 7 то рӯзи 17 давом мекунад. ҳамин числоро шумо дер накунед агар касе ки хоҳишманд бошад. ин ниҳод гуфтааст ки довталабон метавонанд ба оҷонсии ба кор таъминкунӣ дар хориҷаи ҷумҳурӣ ва шуъбаҳои он дар минтақаҳои кишвар муроҷиат намоянд. гуфтаанд ки имтиҳонсупорӣ рӯзи 7 июл оғоз гардид ва 3 рӯз муайян гардида буд, аммо ба далели зиёд будани теъдоди хоҳишмандон ҳамира то рӯзи 17 продлит карданд ва шумо рафта муроҷиат бикунед. қайд карда гуфтанд, музди маош аз $2500 боло буда, хароҷоти роҳ, ҷойи хоб ва хурду хӯрок аз ҷониби корфармои кореягӣ пардохт мегардад. қаблан гуфта буданд ки маош дар ин кишвар то $4000 вобаста ба касбу кор муайян шудааст. ҳар хароҷоте ки барои сафар кардан ба Кореяи Ҷанубӣ мешавад, ҳамун ширкатҳои корфармо ҳамон хароҷотро худшон мекунанд. ва ногуфта намонад ки донистани забони кореягӣ низ ҳатмӣ мебошад. мисол озодона суҳбат кардана дар назар надоранд, вале ҳамчуноне суҳбат кунед ки мисол ягон чиро фаҳмонда битонед ва ягон чиро худтон фаҳмида битонед. ва музди маошаш боша аз $2500 боло мебошад. дар назар аст ки соли ҷорӣ 800 нафар барои кор ба ин кишвар фиристода шаванд. кадом ҳуҷҷатҳо лозим мебошад барои кор дар Корея? донистани забони кореягӣ дар сатҳи муошират барои гуфтугӯ кардан, доштани шаҳодатномаи тахассусӣ, надоштани доғи судӣ, солим будан аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва равонӣ. довталабоне ки аз имтиҳон мегузаранд ва интихоб мешаванд, бояд ҳуҷҷатҳои зеринро таҳия намоянд. шакли электронии шиносномаи хориҷӣ, сифати баланд, яъне ки качествои баланд, ҳамун загранпаспорт дар кор мебошад. расми ранга, яъне ки сурати свидной дар кораи размери 3,5 ба 4,5 дар фони сафед. маълумоти пурра дар бораи ҷои истиқомат, справка аз ҷои зист. ҳамин ҳуҷҷатҳоро бояд ки шумо ҷамъоварӣ кунед ва ба оҷонсии ба кор таъминкунӣ рафта муроҷиат бикунед. бародаро, имтиҳон меспоред, қабул кишидед, сафарбар мешед. зинда ва сарбаланд бошед. ин буд ахбороти нави мо. хостем ки ба маълумоти шумо бирасонем. камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. агар ягон нафари шумо хоҳед границаи Қазоқистон биред ва аз нав вориди Россия даромада шида битонед, номерошон мебурояд ширкати боваринок ва шофёрои ботаҷриба. Абдусаттор нависонда: бародар салом, ман аз Россия депортатсия шидагиам. метавонам ба шаҳри Беларусия ба кор равам. ҳаминро ба ман мефаҳмондед. бисёр хуб мешид. ба шумо тани сиҳат барори кор хоҳонам. худо нигаҳбон. зинда ва сарбаланд бошед бародари азиз. ҳозир нафарҳое ки депортатсия аз Россия доред, то ҳатто дар Беларусия ғам додастанд. мисол дар фурудгоҳҳо агар дар шабакаҳои иҷтимоӣ дида бошед, шаҳрвандои тоҷика вориди Беларусия шида намондастанд. Аслан нависонда: салом бародар, моҳи марти 2024 аз Россия баромадам. 1 сол бе документ гаштам. вақте дар ҳамуҷа будам, шанс дорам рафтан. ҳозир шанс дорен ба хотире ки то моҳи сентябра бе документҳоро иҷозат додагиянд, биген авф кардагияншон ки аз сари нав документҳошона 100% кунанд. тиҷаи 03 нависонда: Сорбон саволда ҷавоб надодӣ. номери дар экран мондай. барои проверкаи запрет. аниқ меган, илтимос ҷавоби пурра бите. ждат мекунам бародар. як линияра тафтиш мекунанд.
ва шумо агар хоҳед тамоми линиёҳотона тафтиш кунед, шуғли аҳолӣ мерен ба ҷои шиноснома ва раводид муроҷиат мекунед. Як нафари дигар нависондаи нархи патент қимат шавад, дигар кор карда намешавад. Дар Федератсияи Русия чихеле ки медонем ҳама сола баъди соли нав нархи патент боло меравад, лекин бо осониҳошам мешавад аз моҳи сентябр дар масъалаи патенти кори муҳоҷирон. Али нависондай: ассалому алайкум акаи Солмон, ҳангоми патентро палучат кардан чӣ қадар пас дар база данӣ мебарояд? Аксарият инсонҳо патентро палучат карда проверка мекунанд, дар база данӣ нест. Тамоми ҳуҷҷатҳо чӣ патент, мисол чӣ ҳалномаҳои суде ки депорт мекунанд ё ки муҳлати депорт ба охир мерасад, умуман ҳамин документатсия баъди 40 рӯз бисёртар дар база данӣ мебарояд, ҳамун даниҳое ки вобаста ба кори шумоае мақсад. Як нафари дигар нависондай: салом акаҷон, ман 16 сентябр 27 медонам ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд ё не? Пешакӣ раҳмат ака. Нафарое ки 27 сола мешаванд аллакай аз даъват ба хизмат озод ҳастанд. Шарипов нависондай: илтимос ҳар барномата числаша гӯед. Мо ҳар як видеое ки мекунем дар ном мемонем, ҳамунҷада числои ҳамрӯзара мемонем. Аҳамият бутени чиза ҳамаи видеоҳода ҳастай. Айдил нависондай: салом акаи Соломон, ман дар Россия аз Золотая корона қарз гирифтам, қарзидорам. ҳозир дар Тоҷикистонам, метавонам Қазоқистон бурам? Дар границаи Қазоқистон проблема намешавад? Не, проблема намешавад, вале ҳамин қарзора пардохт накардан мо барои шумо доим мегӯем ки яке аз сабабҳое мешавад шуморо запрет кунанд, въезди шуморо маҳкам кунанд. Барои ҳамин чизе ки дар калаи шумое, дар уҳдаи шумое, бу чиза сахт строго мақсад ба назар бигиред. Зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.